ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо имрӯз ҳам дар бозори Корвонем мувофиқи хоҳиши шумо нами чизора мо сёмка кардем як вақт тамом шуда буданд ана бо апашкамона заказ кардем ҳами чизора овардай бозори Корвонда метавонед ки заказ кардин ай размери 48 то 50 чанда то 56 апака доранд дута расидка дорӣ то рӯзи шанбера меояд то истиқлолият мегзара ки борои мерасанд ҳамаи расидкора доранд материалш чиай ламиражи тозаҳай баъд украшенияшон созай намекананд нигоҳ кунед украшенияшон ба Россия роӣ кардам ҳамин украшения ҳамиро накандам гуфтанд ки хай назда мо хиёл кардем мекана ки наканда будааст баъд апамон инсони хубай хеле аднашениш созай метавонед ки омада харид кунед чизоша ин ҷада бо халат дора халатои аҷибо дора ин материалш чиай лакоста будастай нархш чанда анда нархш 200 сомонӣ будааст 200 сомон бо арзон мекунад ха як 20 сомони дигара шумо метавонед ки харидорӣ кунед нархи анаи кабутакои дута ҳастанд ё 200 сомон то размери 56 дорад 200 сомонӣ ина чизои намикае ки мо имрӯз шумода навор гирифтан нишон додем ҳамин чизое ки нағза ина марҳамат бибинед шумо нақшон 180 сомон 180 сомон амира боз буромад ко ина марҳамат бинед абаяи тоза нархш чандада ина бо абаяи нас бо ина ҷада ҳастай абая нарх чандаира 200 сомонӣ будастай поёнаш нахел чизадагиай май дуртар мегирам шумо бибинед поёнаш хеле пасту бланда мод мекардагиай чӣ хатияй замок хатияй нархш 200 сомон 200 сомон ай бекиса будастай капшонка доштааст нархш 200 сомон чизое ки мада маъқул шуда агар бисёр харид мекунанд одамо ана меоянд ина пака ҳастай харид кунед заказ кунед мо тамоми ҷо даставка дорем инаи барбудагиашон ҳам гап зад ҳам ҳамиё чандиянд 180 инаш 200 сомон ҳамин сияш як фурор ба нуки чӯб фурор бибинем анамро бибинем анамиам беҳад хушрӯ метава барои ҳамон моира гирифтем на самом деле зур будааст и курткаш қатияй двойкай чандаи двойкатун 200 сомон хати курткаш ина хати курткаш 200 сомон буда и арзон ина курткашам аҷоибот нигиндор аҷоибот ани 200 сомон да наи арзон барое ки двойка ҳай шумо метавонед ки заказ кунед то чандам размера дорем дорем вообще ай 46 то 54 апам дора метавонед ки сразу заказ кунед ки тамом нашавад ҳамаи чизот бо ҳами рӯ парои ҳами дукони апам бо ҳастай аи тараф шумо ҷоз бо навора сар мекунем шумо бибинед видеои мо да лайк монед касе ки мисол харидор бошад фақат тестар дар ҳамин ватсап нависа боқи сарбаланд обод бошед видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед худоҳофиз